Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, мехоҳед аз граница и Қазоқистон бигзаред, марҳамат, ба ширкати Муиддин занг занед. Худо хоҳад, шуморо бемушкилӣ бурда меоранд. Суроға: метро Водный стадион. Туро дар дида ҷон. Е, ҳамсоя, е, ассалому алейкум. Алейкум. Шумо? Нағз, яки Дилшод? Раҳмат, шумо чӣ хел? Раҳмат, раҳмат. Хуб. Раҳмат. Хона тинҷ, Раҳмат. соз? Раҳмат, шумо нағзтӣ? Акҷо гашти, ака? Хай, куҷо мегарам дига? Ҳинами саҳар мерам кор, бо бега меом, бо бега мерам, саҳар меом. Хай, зиндагия кор накунӣ, намешавам. Рост, ака, ҳамин ёд карда будум, та гуфтам, бинем, камтар чақчақ кунем, ака. Э, саломат бошӣ, саломат Хуб, бошӣ. Саломатӣ. Неке, аки Дилшодҷон, кайф, кайфи худат. Барои чӣ? Бовар ками, 24 саат бекор мехӯрӣ, мегардӣ. Худо додайта да ҳами айшоти янга дига ҳами хурда мегардида, а? Чӣ хеле шуд янга, ака, чӣ хеле шуд янга? Е, ба худо, ман хита ҳурмат мекардам, хе намеша, ака, биё, бас кунӣ. Кай айшоти янга? Тамом дига, айшоти янга, ака, тамоми. Тамом? О. Во, ягон ҷо кор биромадӣ? Не, бекорум, ака, бекор. Бекоре? Бекор, ака. Хай, бекор бошӣ, бача, рӯзи дуруст кайф карда мегарди, ресторан ба ресторан. Ай кадом ҳисоб? Ай кадом ҳисоб? О. Ай ҳисоби хусуру. Дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор аст. Ба авиакассаи Шаҳноза занг занед. Марҳамат, рақамҳои Ватсап. Ногуфта намонад, билетҳо арзон ва боваринок аст. Саъдӣ. Ҳа. Не, маълими ҷанҷолу файку Суроб. Ҳа. Э, ҳам хе ҷангем кард, ки барои нами я инами чира пора шума бардоштан. Эву, барои чӣ ҷанг карда, ки охи ту оянда басавод чав, бихон, одами айрӯи ту фахр кунад, ки ягон кори калоншаванда меши, фахр кунем, ки ҳамкурси мо мисол хонда, басавод чидай. Не, ма фаҳмидим. Хай, начи мара ҷанг мекунад, тара ҷанг мекунад, манижара ҷанг намекунам. Хай, мо савод дорем, мо мехонем. Дид ё ха, панҷ диди, а? Э, Саъдӣ, чанд гирифтӣ ту? Панҷ. Акай Суннати чӣ? Ма се. Се? Ма панҷ гирифтум зато. Чӣ хел се гирифтӣ ту? Се гирифтум, охи. Пул дошти ку, медодӣ, панҷ мегирифтӣ. Ба амеди панҷшам мебарам гишнагӣ дам, се гирифтум, ки боқӣ мондааш дар ягон чи бихӯрам, охи.